Ассалому алайкум хонандагони азиз, ман азам Факрам. Мавзӯи имрӯзаи мо чандрасонаӣ дар санади HTML мебошад. Тавассути замимаҳои чандрасонаӣ инсон метавонад 75% маълумотро аз худ намояд. Аз ҳамин ниҳоз коршиносони фанни технологияи иттилоотӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки дар сомонаҳои эҷод кардаашон ҳарчи бештар аз чандрасонаӣ истифода баранд. Инак менигарем ба мафҳуми чандрасонаӣ. Нави технология мебошад, ки аз махлути иттилооти намудҳои матнӣ, ададӣ, тасвирӣ, графикӣ, садоӣ, видеоӣ ва аниматсионӣ намуди нави иттилоот тавлид месозад ва онро дар муҳитҳои иттилоотии маъмулӣ ва шабакавӣ паҳн менамояд. Мафҳуми мултимедия аз калимаи таркибии англисӣ мултимедия гирифта шуда, мулти маънои якчанд, бисёр ва медиа бошад расона, барандаро дорад. Яъне мухтасар карда гӯем, мултимедия ин чандрасона мебошад. Технологияи чандрасонаӣ тавассути ду шакли таъминот сахтафзор, нармафзор татбиқ карда мешавад. Дар навбати худ сахтафзор бо ёрии таҷҳизотҳои махсус иттилоотҳои чандрасонаӣ коркард ва пешниҳод мегардад ва нармафзор дар навбати худ иттилооти чандрасонагиро бо таври барномаҳо коркард ва пешниҳод карда мешавад. Бо ёрии таҷҳизотҳои махсус иттилоот ба намуди рақамӣ табдил ёфта ба хотираи компютер сабт мегардад. Ҳангоми хориҷ намудани ин иттилоот ба мо таҷҳизоти махсус лозим аст, ки аз намуди рақамӣ ба намуди табиияш баргардонад. Дар ин ҷо як мисол бо тасвири расм оварда шудааст. Чӣ тавре ки шумо дар расм мебинед, хонандагони азиз, дар ин расм мисоли сабти садоӣ пешкаш гардидааст. Аввал садо бо таҷҳизоти баландгӯяк ба намуди рақамӣ табдил мегардад ва он ба хотираи компютер сабт мегардад. Ҳангоми хориҷи ин иттилооти садоӣ ба мо таҷҳизоти дигар лозим аст, ба монанде ки шумо мебинед баландгӯяк. Баландгӯяк худ ин иттилооти садоиро гирифта ба ҳолати табиияш баргардонда хориҷ менамояд. Яке аз соҳаҳои аввалине ки дар он технологияи чандрасонаӣ истифода бурда шудааст, ин бозиҳои компютерӣ мебошад. Чун дар бозиҳои компютерӣ иттилооти садоӣ, иттилооти тасвирӣ ва графикаи сеченак истифода бурда мешавад. Инак менигарем тарзи истифодаи ин тег дар сомона. Чӣ тавре ба шумо маълум шуд, ки бо истифодаи теги embed шумо метавонед замимаҳои чандрасонаиро ворид намоед. Дар навбати худ теги embed хосиятҳои гуногун дорад. Дар ҷадвали мазкур шумо хосиятҳоро мебинед. Хосияти аввал ин CRC мебошад, ки мавҷудияти ин хосият ҳатмӣ буда тавассути он роҳи пурра ё номи парвандаи объекти ҷойгиршаванда муайян карда мешавад. хосияти дигараш ин барои навъи маҷмӯи ранги объект, қиматаш foreground ё background аст. Яъне ба воситаи ин тег мо дар паси ҷойгиршавии объекти худ ранг мегузорем. хосияти дигараш hidden. Ин барои нави инъикоси объект дар экран. қиматаш false. Объект дида намешавад, пешфарз яъне
ё true объект дида мешавад. дар ҳолати истифода бурдани ин тег дар сомона ҳангоми аввал даромади истифодабаранда агар шумо хоҳед ки объекти шумо нишон дода шавад, пас шумо дар теги hidden қимати true яъне дурустро мегузоред. агар шумо нахоҳед ҳангоми аввали даромади истифодабаранда объекти шумо нишон дода нашавад, он гаҳ қимати онро false яъне нодуруст мегузоред. хосияти охиронаш ин type мебошад, яъне нави парвандаи объектро муайян мекунад. хосиятҳои дигари теги embed аз қабили name, alt, border, head, width, allegiance айнан ба мисли хосиятҳои теги img ки дар дарси гузашта буд монанд аст. масалан, барои ба саҳифаи сомона ҳамроҳ кардани парвандаи китоб нуқта pdf формати pdf барои коркард бо матн мебошад, ба барнома илова намудани сатри зерин лозим меояд. embed crc барои нишон додани номи парванда, width барои ҷойгиршавии ин объект дар сомона, border сарҳади ин объект дар сомона, allegiance ҷойгиршавии ин объект дар сомона мебошад. чӣ тавре ба шумо маълум шуд ки мо бе ягон мушкилӣ метавонем парвандаҳои чандрасонаиро дар сомонаи худ гузорем. инак хонандагони азиз, супориши аввали мо ин аст ки сомонае тартиб диҳем ки дар он дар тарафи чапаш навор ва дар тарафи росташ китоб намоён гардад. барои амали ин супориш ба мо лозим аст ки мо ин парвандаҳоро дар як ҷо ҷамъ оварем ва чӣ тавре аз дарсҳои гузашта шумо дида будед ки бо парвандаи дафтари ёддоштҳо шумо сомонаи худро сохта метавонед. ҳангоми сохтани сомонаи худ ва html-ро оғоз намуда ва html-ро маҳкам кардан дар кор аст. ва барои сарлавҳаи сомонаи худ теги hid ёрӣ мерасонад. ва ном гузоштани сомонаи худро бо теги title ишора мекунем. ва дар аввали оғози title ва анҷоми title мо номи сомонаи худро мегузорем. баъд аз он хонандагон мо матное ки дар байни баъди истифода мебарем ин дар равзанаи сомонаи худ пайдо мегардад. ин матнро мо чоп намудем ва ҳангоми бори аввал сабт намудан, яъне тайёр намудани санади html-и худ, мо номи сомонаро мегузорем ва формати сомона ин html аст. html-ро баъди нуқта ҳатман нишон додан дар кор аст ва намуди файлро худ ихтиёрӣ мондан дар кор аст. ва барои истифодаи барои шинохтани ҳарфҳои забони тоҷикӣ шумо бояд матни кодировкаи UTF-8-ро интихоб намоед. инро сабт намуда дар ҷойгиршавиаш мебинем ки санади сомонаи мо тайёр шуд ва дафтари ёддоштҳои пештароро метавонем тоза кард. ва инро кушода мебинем ки сомонаи мо бо матни ишора шудан нишон медиҳад. ва сомонаро барои иваз кардан боз ҳамон тариқи пештара бо дафтари ёддоштҳо кушода корро давом медиҳем. чӣ тавре дар супориш мебинед матн бо ранги зард ва бо ҳаҷми махсус ишора гардидааст. ба мо теги h1 барои ҳаҷм ёрӣ мерасонад ва бо теги фонт мо метавонем ранги матни худро иваз намоем. яъне бо теги color ки дар он ҷо
номи ранг бо забони англисӣ ишора мегардад. барои ҷойгиршавии матн ки аз тарафи чап рост ё ки байн бошад ба мо теги п ёрӣ мерасонад бо теги eligion. назар кунед ки дар eligion мо center навистем. Center ин маънои дар байн мебошад. инро сабт карда сомонаи худро як бори дигар аз назар мегузорем ва мебинем ки матн дар байн бо ранги зард ишора гардидааст. супориши дигари мо ин аст ки равзанаи сомонаи мо бо хокистаранг ранг карда шавад. чӣ тавре аз дарсҳои пештараш ба шумо маълум буд ки ба воситаи теги bg color шумо ранги равзанаи сомонаи худро иваз менамоед ва ҳамин тариқ бо калимаи англисӣ рангро ишора менамоед ва мебинем ки дар сомонаи мо рангаш ба хокистаранг иваз гардид. аз дарсҳои назариявӣ ба мо маълум шуд ки ба воситаи теги embed парвандаҳои худро дар сомона ҷойгир намоем. crc барои нишон додани номи парванда. чӣ тавре мебинем? парвандаи видеои мо ин navor.mp4 аст. ҳатман формати онро ишора намуда ва ҳангоми нишон додани ин объект дар сомона шумо бояд паҳмии он ва баландии онро ишора намоед. чӣ тавре ки мо дар ин ҷо ишора намудем ва мебинем ки навор дар сомона пайдо гардид ва бо зер кардани ин тugмача навор ба кор медарояд. супориши дигар ин аст ки бояд мо китобро гузорем. боз ҳам теги embedро истифода бурда бо теги ёрияш crc мо номи парвандаи китоб ки kitob.pdf аст ворид менамоем. паҳмии ин объектро бо калимаи width ишора намуда баландиашро бо калимаи height ва ҷойгиршавиашро бо теги eligion ки дар тарафи рост бояд ҷойгир шавад нишон медиҳем. чӣ тавре мебинед? дар сомонаи мо аз тарафи чап навор ва аз тарафи дасти рост китоб тасвир гардидааст. бо ҳамин дарси имрӯзаи мо ба охир расид. хайр, то дарси оянда хуш бошед.